Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки наворои моро тамошо мекунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар каналмон обуна шавен дӯстон, лайк монен, баъд навора тамошо кунем дӯстон. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд, дар номерои WhatsApp поён буда занг мезанен дӯстон ё ки менависен, мо барои фурӯш ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб хонаи навбатӣ мо дӯстон аз роҳ нишон метиҳем. Роҳ ин тарафи корвон дӯстон, поёни корвон мешавад. Ана дарвозаи Душанбе, тарафи мошинбозор Қурған дарвоза. Пеш аз заправка дӯстон, ана ҳамин роҳ мешавад хона. Ориентир нишон метиҳем ки мақсад хонара биёвем дӯстон. Ана мисл роҳ меша. Ассалому алайкум бародарҷон, ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати анхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Хоб дӯстон, ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. Гуфтем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Чимтепа, поёни корвон аст дӯстон. 700 метр то ана ҳамин хона аз роҳе ки нишон додем дӯстон, то ана ҳамин ҷо 700 метр роҳ мешавад. Ана ин тараф раҳ то дан дари хона мошинрав аст дӯстон, раҳи мошинрав. Хоб, ҳозир медароем ба даруни хона. Як нишон метиҳем. То охири видеоро тамошо кунед, номерои соҳибхонаро мемонем. Дар номеро занг мезанем дӯстон. Соҳиб мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад бо. Хоб, замин 1.5 сотиқа аст дӯстон, 3 дар хона, як подвали 5 ба 3 дӯстон ана ҳамин тараф дорад. 60 квадрат аст дӯстон хона, як ошёнага. Септик аст дӯстон, об, свет шаҳрӣ аст дӯстон, об ҳаст, свет ҳам ҳаст. Хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Ростаки аз тарафи дасти ростмон як ҳоҷатхона мешавад дӯстон, ҳоҷатхонаи заминӣ. Полни берунуш фасад на ремонт кардагиам. На ҳамин зали калонаш. Пол ламинат, обой, натяжной потолок. Поли сплошной. Якм хона зал ба дӯстон. Хоб, ана инҷо ростаки калидор мешавад. Як хона ҷои ҳамомхона, кухня мешавад дӯстон. Як хонаи дигар, ду хона дар ин тараф, як хона сари роҳ. Обши 3 дар хона гуфтем. Дуюм хона дӯстон, шамрезини натяжной потолок, полушон ламинат. Хонаи калон аст. Хоб, ин тараф кухня аст дӯстон. Тарафи ҷои кухни гарнитур. Акошка аз ин тараф, болош пластик. Полаш нелони дӯстон. Кухнира.
ростаки ҷои санузе дӯстон душевой полни кафел болош пластик. Тарафи даст чап хонаи сегугӣ шам натяжной потолок полуш ламинат. хоно наву ремонташ ба анҷом расидааст дӯстон. инҷои водопроводаш дистансия бари стена ҳаст. инҷо дӯстон лестница подвали калон гуфтем ки 5x3 аст дӯстон. аз ин тараф роҳ аст гуфтем мактаб ҳаст. мактабам наздикай дӯстон дар пеши ин кӯча ҳавлиш бурчатка. хоб хона қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи чимтепа поёни корвон 700 метр аз роҳи калон пеш аз заправка пеш аз пости дарвоза тарафи дасти рост роҳ мешавад дӯстон. аз ҳамун раҳи главни 700 метр то ана ҳамин хона дӯстон. 1.5 сотиқ замин 3 дар хона. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст дӯстон. 60 квадрат подвали 5x3 септик аст дӯстон. об свет шаҳрӣ. нархи ин хона 335 000 сомонӣ мебошад. номерои телефон барои тамос 937 23 23. да ана ҳамин номеро занг мезанед дӯстон. соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад. нашуд реклама дӯстон. номерои анаи поёнда пайдо мешавад. занг мезанед. ватсап ҳам ҳаст. барои реклама кӯмак мерасонем. хоб раҳмати калон барои диққат.